Ширин аст гуфтори ту. Алло, салом алейкум. Акай Қурбон, шумо? Шумо ина камерачи ака? Бале, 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 ман камерачи. Оҳо, саломат бошед, саломат. Акаҷон, мо дар як хизмат ҳамин тӯй, мо соҳиби тӯем. Бале, мехоҳем ки тӯи моро съёмка кунем. О, хай чӣ хеле як ҷо вохӯрем? Мешава ака. Ки шуда вохӯрем ака? Мо дар ҳамин пеши чизем охи. Парки Кохи Тоҷикистон аку 46. Ана ҳамонҷо даем мо. Хоб, хоб, хоб. Шид акаҷон, мо ҳатман ҳамонҷо бешем. Раҳмат, раҳмат, хоб. Ина соатам 3 шуд. Аммо аки тӯйдор мара соати 2 гуфт. Охи ҳамин тӯй дорӣ, маҳрака дорӣ, зодрӯз дорӣ, вечо дорӣ. Ама камерачи занг зади, бихе биё вақти соат шуда охи. Чӣ халали одамо вохирӣ дар ҳамин дӯстӣ буд охи. Салом алейкум ака. Ассалому алейкум ака. Ака Қурбон шумоӣ? Бале. Соҳиби тӯйдор ту? Бале, бале акаҷон. О, чӣ қадар кардӣ ту? Бахшиш акаҷон, камтар маршрутка хай пробка ака, шумо фикри пробка кунед намера ру. Мо фикри ту мекунем, фикри моро кӣ мекунад охи? Камерачи гуфта ба миҷа месем она шо барам ҷо. Бахшиш акаҷон, бахшиш. Мо тӯй дорем акаҷон, ростига ҳами номератонро ки дидем, занг задем. Бисёр мушкилтар буд барои ҳами камера. Хай бисёр хуб шуд ки номератонро ёфтем, занг задем. Гап за сари масъала биё. Акаҷон, хай ака чӣ хел кунем, ҳами тӯя хай хизмат кунем. Ман ака хата пеши гап мезанам. Заказ тӯйма 500 сомон, $100. Ман заказ тӯй, ман ҳарчанд камерачи беном бошум, не ки ман $100 медам ака. Агар марҳамат. Не, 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 вазбини бад гуфтӣ ака. Мо ба 500 сомон ростига мо ҳами тӯймона мегузаронем. Оҳо, занг мезанӣ. Ака дар куҷои? Мо тӯй дорем, ҳамин воима мекунем, ай пеш мебиёй. Хай ака телефон қатъ воима мекунӣ, ай пеш меои, ҳамин ака ака мегӣ. Гӯш ака. Ҳамин чени зур аст, чанд қадр метавонӣ? Рост ша бигӯ. Ака шумо ака хоҳӣ нахоҳӣ моро ака дастгирӣ кунед, ака чӣ хеле ака ай шумо, шумо як соҳиби аппарат шудем, тӯи мо дар хизмат кунем. 200 сомон метем. 200 сом. 200 сомон. Ина ман ҳозир 100 сом залог тим та. Ба шарти дига воима намекунӣ. Не, ман майли ака вақти шаба ба воима мекунем. Бошад, қабул. Хоб. Бародар, ина ман 100 сомон. 100 сомон. Залог. Ина 100 сомон залог. 100 сомон залог. Акаҷон, бегаи ҷума меоем, насиб бошад съёмкара саҳари шанбе сар мекунем. Тӯй охи? Тӯи суннатӣ ё ки тӯи шоу арӯсӣ? Тӯи суннатӣ? Тӯи суннатӣ. Тӯи гап нест охи. Шид ака, тамом уш проблемаи ма ки тӯи суннатӣ, тӯи арӯсӣ, шаҳия. Гап нест ака. Лубай хизмат мекунем, мехостагита мекунем ака. Шид ака, саломат бошӣ, раҳмат. Қурбон! Бабай. Салом алейкум. Салом алейкум. Чӣ ака? Бешаромат. Ака, чӣ кори кардӣ? Не, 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 чӣ кори кардӣ? Не, чӣ кор кардӣ? Ака, хатар чӣ кор кардам? Ту ҷавоб мегӣ барои кори кардагӣ дака. Чӣ кор кардам ма? Ака, ӯ чӣ хеле съёмка, шаҳ мондагӣ, арӯз мондагӣ, ту замина съёмка карда. Е, гӯш ки биродар. Ҳа. Дар 200 сом пул додагӣ, чӣ мехоҳӣ? Осмонам съёмка бикунам. Ака, канди мумкин аст? Марҳамат, марҳамат, марҳамат барои. Бесу химеш. Биш инҷа биш. Биш инҷа бигӯ. Ором, ором. Э, бача, беох. Ором. Чӣ кани? Бо ҳам овардам. Рафиқ командир мада ҷавоб? Ҷавоб, ҷавоб. Гӯш кун, Бобек. Ай пай кор. Фаҳмо? Ман, бале. Ай. А, ҷинояткор. Э! Мара нигоҳ кани? Гӯшод лакатер, шапкаро чиқир кашди, дари ханакӣ мурди, ҳа, ханакида. Чӣ гапае, чӣ кор мекунӣ ту иха мегардӣ? Лох, лох, чандум бора шумо инҷа меоӣ? Бор якум бора рафиқ командир ман. Чандум бор? Якум бор. Якум бора мехӯдӣ? Ин меҳмони рафта омади мо шумое, ну? Не, рафиқ командир. Бори чорум ай? Рафиқ командир, ман ягон гуноҳ накардам. Не, мара гӯш кун охи. Ҳамин корот бас набуд, арақ нӯшид, сигарет кашид, банг занид, бас набуд, аблаҳ бо дуздида гузаштӣ. Ҳа? Хая кешид рафиқ командир. Чӣ хая ке мешавад? Рафиқ командир, ман аму гуфтаи бузургоро иҷро кардам, рафиқ командир. Не, кадом бузург гуфта буд ки дуздӣ кун? Ҳа? Бузурго чӣ гуфтанд? Ӯ бузурго гуфтанд, ку ба як мард 40 ҳунар кам аст. 40 ҳунар кам аст? Ба як мард. Ахмақ! Нахо ки бузурго 40 ҳунар камай гуфтанд, дуздӣ кунӣ. Не, и дар киҷо туғри мегирад? Барои чӣ дуздӣ мекунӣ ту? Ҳа? Дига намеша, рафиқ командир. Ами дига намеша, бахшиш, рафиқ командир. 40 ҳунар кам аст? Баред маҳкамаш кунед. Хоб, марҳамат. Рафиқ сардор, иҷозат диҳед? Иҷозат. Назди шумо як нафар омадагӣ дарояд? Марҳамат, дарояд. Хоб шуда. Марҳамат, дарояд. Ассалому алайкум, рафиқ сардор. Ва алайкум. Мумкин ман даром? Марҳамат, марҳамат. Шинед. Хуб, хизмат. Рафиқ сардор, ман медонӣ барои чӣ омадам? Мехоҳам дар ҳамаи умури дохила хизмати модар ватанро сарбаландона адо намоям. Бо медонӣ барои чӣ, рафиқ сардор? Мехоҳам либосҳои низомии шумо дар тан ба бар кардаед, ку ман дар тани худам ба бар кунам. Чунон, ҳамин чунон фахр кунам, ки бовар кунед, ҳамин ҳамон хеда, рафиқ сардор. Мехоҳам хизмат кунам дар ҳамин Тоҷикистони азизи худам. Ман дӯст медорам бениҳоят. Ҳар лаҳзае ки ба ҳамин пеши умури дохила мегузаштам, рафиқ сардор, чашмам қатра қатра об мерафт. Илтимос, мана корда мегиред? Хоб, хоб, додарҷон, фаҳмо, фаҳмо. Шумо мехоҳед ки дар ҳамин шӯъбаи мо кор кунед, а? Додарҷон, барои ин коре ки барои ин формаи низомиро пӯшидан, шумо бояд ҷисман бақувват бошед. Шумо гуфтане ки ман варзиш напурсед, чун рафиқ сардор, чунон ҳамин варзиша ман дӯст медорам, ки ҳамин соат 4 саҳар мехезам, то 4 бега ин сини хона медавам, ӯ сини хона медавам, бо ин сини хона медавам, ӯ сини хона медавам. Чунон, рафиқ сардор, ман ҳамин варзиша дӯст медорам, ки напурсед. Агар айтани туш гӯи, рафиқ сардор, мана ана ши ши бо аҷумане мезанам, мехезам, мешинам, рафиқ сардор. Додарҷон, ши. Лаббай. Додарҷон, дуюм, баъд ин шумо маълумотномаи олӣ дошта бошед бояд. Албатта, шумо гуфтале ки ман маълумоти олӣ дошта. Бале. Вай, вай, чун бахт. Шумо напурсед, рафиқ сардор, ман 5 сол мактаб, донишгоҳи миллии Тоҷикистон бобои хубу аъло, яъне 4-5 тамом карда, бо хоҳиш шудам, аскарӣ рафтам. Вале биле ман нишон диҳам? Не, не, не. Ана, додарҷон, гӯш кун. Телевизорда як филм рафтесан. Хоб, хоб, рафиқ сардор. Ҳамон филме ки дар орзуи падар тамошо мекунед, Албатта, рафиқ сардор, албатта. Ана ҳамин филма муаллифаш кист? Яъне ки кӣ навиштааст? Рафиқ сардор, кӣ навиштааст? Ҳа, кӣ навиштааст? Кӣ навиштааст? Хоб, марҳамат. Рафиқ сардор, аз вазорат занг заданд, ки соати 5 маҷлис будааст. Маҷлис? Бале. Навбадор Раҳимов ва файрод кунед. Хоб шудааст. Хуб, хай канид, додар, кӣ навиштааст? Мумкин, рафиқ сардор. Ҷер заде? Раҳимов. Лабай. Мана ба маҷлис даъват кардам. То омадани мана Ҷабборов пурсед, ки кӣ навиштааст, боз ман мегӯям. Итоат, рафиқ сардор, итоат. Арзиш, рафиқ сардор. Хоб, фаҳмо? Фаҳмо, фаҳмо. Фаҳмо, рафиқ сардор. Шери нав кани гап зан, якта ба якта кӣ навиштааст? Кӣ навиштааст якта ба якта? Бо бо ба кала намегирӣ, а? Кӣ навиштааст? Инҷа бия, инҷа бия, инҷа бия, инҷа бия. Инҷа бия. Бо ту ба кала намегирӣ. Кала намегирӣ. Рафиқ сардор, қоил шид. Рости гап, қоил шид, ба гардан гирифт. Ина ҳамиша худаш қати ҳамсояш нависта.